ассалому алайкум дӯстон. Дар шаҳри Екатеринбург қарор дорам барои рекламатон нагирифтам аз бораи худо. Бачаҳои тоҷик ҳамҷа гӯшти ҳалол мефурӯхтанд. Чӣ доранд? Ҳам гӯшт, ҳам продукта бачаҳои Екатеринбург. Инам ЖБ чай дан тараф. Ина гӯштҳои ҳалоли тоза бачаҳо. Оптом ва розница метавонед гӯштҳоро ҳамин бародаро харидорӣ кунед. Дар шаҳри Екатеринбург рақамош дар экрани магазинчиша. Шумо ҳамҷа омадем гӯшт харидем. Аз ин маме истифода бурдем гуфтем бачаҳа ка хай нахата лобиё чизе ки наск мош чизе ки дар кор таим сои ҳалоли мусалмони тоҷикӣ. Ай бародар дарёфт мекунед. Ина гӯштҳошон ҳамчунин ва колбасаҳои ҳалол, колбасаҳои бачаҳо. Ҳамин масъала колбасаро бачаҳо эҳтиёт бошед. Ҳар ҷо харидорӣ накунед. Бисёр петирушкам иҷоза назар дорам. ҳалоли тоҷикӣ хидмат рақамҳо дар рӯи экран ЖБ меган, ЖБ Кировский район. Ина бачаҳо гӯшти ҳалол занг бизанед. Ассалому алайкум.